Дӯстони азиз, мехоҳед, ки забони русиро хеле зуд омӯзед? Ин тавр бошад, аз аудиокитоби мо истифода баред ва бо кӯмаки ин китоб забони русиро омӯзед. Китоби мо аз грамматика, словарь, разговорник, диалогҳо ба забони тоҷикӣ ва ба забони русӣ иборат аст. Китоб барои ҳама телефон мешавад: Android, iPhone, планшет ва ҳатто ки дар компютер низ истифода бурда метавонед. Агар хондани китоб ба шумо маъқул набошад, агар шумо метавонед аудиои ӯро гӯш карда, ин китобро пурра омӯзед. Барои харидорӣ кардани ин китоб ба ҳамин номере, ки дар экран маълум аст, бо тариқи WhatsApp, Telegram, Imo, Viber муроҷиат кунед. Агар маълумот ба шумо камтарӣ кунад, ссылка е ки дар описании ана ҳамин видео ҳаст, аз ҳамон ҷо шумо дар бораи китоб пурра маълумот гирифта метавонед. Мо интизори дархостҳои шумо ҳастем. Ассалому алайкум, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо ва ба дарси забони русии мо. Имрӯз дарси навро оғоз мекунем. Чӣ хеле ки ҳамаи шумо овоз додед, зиёда аз 500 нафар овоз доданд, ки дарси нав аз нол бурорем, ва мана мо дар ана ҳамин ҷо дарси навро имрӯз оғоз мекунем, ки номида мешавад «Забони русиро аз нол тезу осон меомӯзем». Дарси якум аст ва дар дарси якум мо алфавит, ударение, ҳарфҳои о, а, г ва я чӣ хел хонда мешавад, дар дохили ҷумлаҳо чӣ хел тағйир меёбад ва чӣ хел талаффуз мешавад, дида мегузарем. Хуб, агар шумо дар канали мо аввалин бор бошед, ҳатман тукмачаи подписаться ро пахш кунед. Ин як методи нав ҳаст, ман бо компютер нависта ба шумо нишон медиҳам. Хуб, рафтем. Хуб, аввал алфавитро дида мегузарем ва ман бисёр вақтро намегирам, тез мегузарам, зеро ки ҳама медонад алфавити забони русиро. Ба якчанд ҳарфи зиёде аст дар забони русӣ аз алфавити забони тоҷикӣ, ҳамонҳоро низ ҳама медонанд. Лекин ман барои ҳамин ки дарсро мо аз нол гуфтем ва бояд мо инро якбор дида гузарем. Хуб, якум сар мекунем. Якум алфавит дар забони тоҷикӣ чӣ хел аст, дар забони русиям ҳамин тавр бо ҳарфи а сар мешавад. Ман тез мехонам. Мисол, бинед: а, б, в, г, д, е, ё, ж, з, и, й, и краткий мегӯяд. Акнун бинед, ман ҳозир дар дохили алфавит чӣ хел хонда мешавад, он тавр намехонам. Дар дохили ҷумлаҳо чӣ хел хонда мешавад, ҳамон тавр мехонам. Дар хай гуфта мегузарам, дар дохили алфавит чӣ хел мешавад. Хуб, дар дохили алфавит к намегӯяд, к мегӯяд, лекин дар дохили ҷумлаҳо к мехонем, к. Дар дохили алфавит л намегӯяд, дар дохили ҷумлаҳо л хонда мешавад, дар алфавит л мегӯяд: л, м, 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 н, н хонда мешавад албатта, о, п, р, р намегӯяд, р, с. Акнун р намегӯяд дар дохили алфавит, лекин дар дохили ҷумлаҳо р, с, с хонда мешавад, т, т албатта, у, ф, ф хонда мешавад, х ё ки дар дохили алфавит х мегӯяд, с, с. Ин алфавит дар забони, ин ҳарф дар забони тоҷикӣ вуҷуд надорад. Ч, ш, ш, твёрдый знак, ü, мягкий знак, э, ю, я. Бинед, алфавитро дида гузаштем. Аз ин зиёд вақти худро дар ин сарф намекунем. Ана акнун асос бояд мо бо шумо ҳозир ударение ро бинем. Яъне ударение чи аст? Ударение, ударение ин дар забони русӣ ҳам хеле як грамматикаи асосӣ вуҷуд дорад, ки ударение номида мешавад. Ин тарзи дуруст хондан ва дуруст талаффуз кардан дар забони русӣ аст. Ва сар мекунем, мебинем, ки кани ударение чӣ хел ҳаст ва дар куҷо мо ударение ро мебинем. Хоб, ударение, мисол, дида мешавад. Замок ҳаст, мисол. Боз ҳаст, ман дута замок менависам. Бинед, яктааш қулф мешавад, дуюмаш қаср мешавад. Хуб, бинед, барои чӣ? Барои он ки дар қаср ё қалъа мешавад дуюмаш. Хуб, дар якумаш қулф, замок хонда мешавад. Ҳамин тавр аст ва дар ин ҷо ударение дар ҳарфи О ҳаст. Замок. Оро мо баландтар мехонем. Ва дар қаср бошад, ударение дар ҳарфи А аст ва инро мо замок намехонем. Мо инро замок мехонем. Замок. Ва ин аллакай талаффуз, яъне тарзи хондан дар як ҷумла ду хел шуд. Дар аввал замок, замок хондем, дар дуюм замок. Ва ин чӣ дод? Мо ба мо ҳамин хел дод, ки як ҷумла ду хел шуда омад. Ин аз ана ҳамун тарзи талаффузаш аст ва ана ҳамин чизҳо ударение номида мешавад. Гуфта мегузарам, ударение дар забони русӣ ягон грамматика қоида надорад ва дар забони русӣ фақат ҷумлаҳоро дар вақти истифода бурдан мо метавонем аниқ кунем, ки ударение ӯ дар куҷост. Ва аниқ ударение гуфта намешавад дар забони русӣ, ки ударение пеш аз ҳарфи з ёки баъд аз ҳарфи з ёки баъд аз ҳарфи о ин хел меояд гуфта намешавад, зеро ки ударение ҷои аниқи грамматикии худро бо қоидааш надорад дар забони русӣ ва мо бояд инро бо шумо қабул кунем. Ва дар забони русӣ дар болои ана ҳамин ҳарфҳо як нуқта ёки ду нуқта мемонад, ки ана ҳамун маънои ударение, ана ҳамун задаи ана ҳамун ҷумла дар ана ҳамун ҳарф гуфта нишон медиҳад. Ман бо зард ба шумо, ба кабуд ба шумо нишон додам, то ки шумо фаҳмед. Албатта, ин хеле чизҳо бениҳоят зиёд аст. Мисол, письмо, ҳамхел письмо, хат. Ва дар ин ҷо ударение охирон ҳарфда аст. Бинед, дар инҷа дар мобайн омад, хоҳад агар ударение дар охир, хоҳад дар пеш меояд. Письмо, он ҳарфе ки мо баландтар талаффуз мекунем, ударение ана ҳамун ҷумла дар ана ҳамун ҳарф аст ва ин мешавад хат. Хуб, бубинед, ки мо ҳозир бо шумо гуфтем дар боло, ки бояд ҳозир тарзи хондани ҳарфҳоро низ дида гузарем. Яъне кадом ҳарфҳоро буд? Дар онҷа ҳарфи А буд, ҳарфи О буд ва акнун ин ҳарфҳо бисёр қоидаи хеле сахт, қиин ёки қоидаи қадар чиз надорад, лекин гуфта гузаштан шарт аст. Албатта, асосан бисёриҳо ба ҳарфи Г, ки ҳарфи В хонда мешавад, бо В талаффуз карда мешавад, ва ҳарфи он ҳарфе ки бисёртар боз хато мекунам, ин ҳарфи О ҳаст. Ва ҳарфи А акнун гуфтем, А бисёри вақт А хонда мешавад. Мисол, ҳозир менависам ба шумо як ҷумлачаи, инҷа ҳарфро ман дигар мекунам, рангаш дигар шуд. Хуб, соат чиси мешавад, яъне часи хонда мешавад, лекин мо инро, ҳамин ҷумларо мо часи намехонем ва мо инро чиси мехонем. Мақсад аз нависани ин ҷумла дар чист? Мақсад ҳамон ки Мақсад ҳамон ки дар ин ҷо барои шумо ба фаҳмотар шуданаш ҳарфи аро мемонем, тарзи хондани ҳарфи а, ва инро дар мобайн мемонем. Хоб, мақсад дар ҳамин ки ҳарфи а дар баъзе ҷойҳо баъди ч ояд, агар баъди ч ояд, агар ҳамчун и хонда мешавад. Мисол, як часи не, мисол часовщик, часовщик, ҳамон соатбин, соатбон, як боз маънои чиро дорад, соатбайн, маънои даже маънои посбонро низ дорад ҳамин ҷумла. Ва дар ин ҷо низ часовщик нависта шуд, аммо тарзи хонданаш ин тавр не, часовщик мешавад. Яъне гуфтам ки баъди ч и хонда мешавад гуфта. Ва мебинем дигарашро, ва дигар ҳарфи мо ҳарфи о ҳаст. Ҳарфи проблемавӣ гӯям мешавад, як ҳарфе ки бисёриҳо хато мекунанд ва бисёриҳо мехоҳанд дар бораи ин маълумот гиранд. Ва ман ба шумо ҳозир дар бораи ҳарфи о гуфта мегузарам. Бинед, ҳарфи о дар 60%, дар 60% агар дар аввали ҷумла ояд, агар а хонда мешавад. 60%. Мисол бинед, оддиҳоша ман менависам барои он ки дарси аввал аст, ҳоло ин қадар ҷумлаҳои мушкил ва ҳарфҳои бисёрро дар ин ҷа нишон намедиҳам ба шумо. Ва дарсҳои дигар мо бисёр ҷумла месозем, хуллас давом дорад, то охира бинед ва дар дарсҳои дигар иншоаллоҳ лайкҳои бисёр гирад, мебарорем ва мебинед. Мисол, отец. Отец хонда шуд, нависта шуд, тарзи хонданаш ана ҳамин тавр аст. Отец хонда мешавад. Яъне отец нависта шуд ва отец хонда мешавад. Мисол, ани. Онҳо хонда мешавад ани. Они нависта шуд, не ки ани хонда мешавад. Ва ин хеле ҷумлаҳо зиёд аст. Мисол, обед нависта шуд, лекин обед хонда мешавад. Ва як чизро боз мегӯям ки боз ҳарфи о на танҳо фақат дар пеш а хонда мешавад, балки дар дохили ҷумлаҳо низ а хонда мешавад. Ҳозир нишон медиҳам. Охотник, охотник хонда мешавад. Охотник нависта мешавад, лекин тарзи хонданаш охотник аст. Ва дар ин ҷо низ ҳарфи о дар аввал о не, балки а хонда шуда истодааст. Хоб, дигарашро мебинем. Дигараш гуфтем дар дохил, мисол мана об ҳаст. Об мешавад ба забони русӣ вода. Вода нависта мешавад, лекин хонданаш мана ин тавр аст. Вода хонда мешавад. Боз ман ба шумо мегӯям ки дар забони русӣ талаффуз, яъне ҳамин фонетикаи забони русӣ қоида надорад ва ҳарфи о низ қоида надорад ва дар як ҷойҳо мисол ҳарфи о дар кадом баъди кадом ҳарф ҳамон дар ҷои худаш мемонад ва мисли о хонда мешавад, гӯед агар, пурсед агар, ман ба шумо ҷавоб дода наметавонам, зеро ки ман мегӯям ки ба шумо ин қоида надорад, дар ҳақиқат қоида надорад ва дар забони русӣ ҳамин фонетика қоида надорад. Инро дар истифода бурдан мо мефаҳмем. Акнун мо бояд бо шумо ударениро зикр мекунем ва бо шумо мо ҳозир ҳарфи г-ро мебинем. Ҳарфи г. Хоб, дар куҷо аст ва чӣ хел истифода бурда мешавад? Мебинем. Ҳарфи г дар куҷо в хонда мешавад? Хоб, ҳарфи, мисол, ин хел чизо аст. Ҳарфи г. Пеш аз ҳарфи о ояд, агар пеш аз ҳарфи о, пеш аз ҳарфи о ояд, мо ҳарфи г-ро ҳамчун як ҳарфи в талаффуз мекунем. Бинед, его нависта шуд, не ки хонданаш ево аст. Ва чиво, чи, чиго нависта шуд, не ки чиво мехонем. Инҷа қоида ҳаст. Пеш аз о ҳама вақт в хонда мешавад. Аз хотир набароред. Пеш аз о в хонда мешавад. Гуфтем. Хуб, дигараш он буд, ки мо бояд бо шумо медидем. Ин ҳарфи бениҳоят қоидаи кам дорад. Албатта, ин ҳарфе буд, ки ҳозир мо бояд бо шумо медидем. Ин бошад ҳарфи я ҳаст. Ҳарфи я. Ҳарфи я, ман барои чи ин темаро гирифтам? Ҳарфи я низ дар баъзе ҷойҳо, мисол пять. Ман барои чӣ гуфтам? Ҳарфи я хеле душвор не истифода бурданаш. Пять, мисол панҷ. Ва мо дар ана ҳамин ҷо яро дар, яъне баъди я мо бояд а монда талаффуз кунем. Чӣ хеле ки дар забони русӣ, дар забони тоҷикӣ аст, дар забони русӣ низ ҳамин хел ҳаст. Мисол, чӣ хел дар охири баъд аз я мо пять аро монда талаффуз мекунем ва барои ҳамин ҳам ман ҳаминро гуфтан хостам ва ман ба шумо ҳозир гуфта истодам, ки баъди я мо а монда талаффуз мекунем. Дигар ягон қоидаи хеле қиинӣ надорад ва ҳамин тавр аст. Ва дар хондани я ягон хел душворӣ нест ва душворӣ хел хавотир нашавед, пурра я талаффуз кунед. Фақат баъди ҳарфи я худи ҳамин гуллаи одам баъди я а мебарорад. Пять, опять, мисол, мебарорад, аро талаффуз мекунед худат. Баъди я худи а тайёр шуда меояд. Хуб, ин буд ҳарфи я. Ҳарфи аро дидем, ҳарфи оро дидем, ҳарфи геро дидем, ҳарфи яро дидем, ударениеро дидем, алфавитро дидем. Ва чӣ шуд? Дарси мо имрӯза, дарси мо ба охир расид. Ва ман фикр мекунам, ки шумо дарсро фаҳмидед ва дарс ба шумо маъқул шуд. Ман бениҳоят содда карда фаҳмондам. Инро агар нависта шинам, қоидаҳош бениҳоят зиёд аст. Ман метавонам бо роҳҳои дигар, бо ҷумлаҳои душвор ба шумо фаҳмонам, лекин ман мехоҳам, ки шумо омӯзед, аз дарс ягон чиз гиред ва маҳз барои ҳамин бо ҷумлаҳои осон, бо ҳамин гапҳои кӯчагӣ ба шумо фаҳмондам. Албатта, баъд аз ин дарсҳо боз ҳам дарсҳои шавқовартар мешавад, барои он ки баъд аз ин дарсҳои нав ба дигар темаҳои грамматика аст. Ман фикр мекунам, ки ҳатман ба шумо ин дарс маъқул мешавад. Ва агар дарс ҳозир дарси якуми мо маъқул шуда бошад, ҳатман лайк монед ва фикри худро дар комментария нависед. Албатта, мо хурсанд мешавем. Хуб, дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо ман бояд дарсро тамом кунам ва дар охир боз дар бораи китоб гап мезанам, дар бораи аудиокитоб, ки бисёриҳо хабар доранд. Мо китоби нав баровардем ва номи китоб аудиокитоб, яъне он китобе, ки грамматикаи забони русӣ, словарь бо забони тоҷики русӣ, грамматика бо забони тоҷики русӣ, разговорник бо забони тоҷики русӣ ҳам бо тариқи китобӣ ва ҳам бо аудио гӯш кардан мо сохтем. Ин китоби бениҳоят зӯр аст барои шахсое, ки забони русиро омӯхтан мехоҳад. Ин китоб бениҳоят муҳим аст. Ман дар аввали видео реклама кардам ва мехоҳам, ки дар охирам гуфта гузарам, чӣ қадар фоида мекунам. Ман аз ман мепурсад, китоб ба мо Тавсия диҳед. Ман ҳайрон мешавам, фикр мекунам, кадом китобро ба шумо тавсия диҳам, ки бо забони тоҷикӣ бошад. Афсӯс, ки хеле китоб вуҷуд надорад. Ва ман ҳозир фикр мекунам, ки ҳамин китоби ман беҳтарин китоб аст. Албатта, ҳама чизи худашро мехоҳад таъриф кунад, лекин агар арзад, агар ҳамон ба таъриф кунед, агар чӣ хел гӯям, хато намешавад. Ман ҳамин хел фикр мекунам ва ман ба шумо тавсия кардани ҳастам ҳамон китобро. Илоҷаш бошад, гиред. Албатта, бо нархҳои дастрас ба шумо партофта метиҳем. Акнун нархаш 500 рубл кардагӣ ҳастем, мо дар 100 рубл биям партофтем ҳамон китобро. Яъне ки чӣ қадар ки метавонанд, мо партофта метиҳем ҳамон китобро. Фақат шумо омӯзед, азоб накашед. Ва ин дарсе, ки мо ҳозир бировардем, дарси бепул аст. Шумо метавонед бо кӯмаки ҳамин дарс омӯзед, фақат бо диққатона. Яъне ин чизро ман медонам, нашуд гуфта гузаштан шарт не, то охири дидан даркор. Ҳамин хатогии одамо дар чиз, он шахсое, ки мехоҳанд забони русро омӯзанд, яъне агар аз нол сар кунед, «Э, ман медонам алфавити забони русиро», мегӯяду гузашта меравад. Не, ин хел кардан даркор не. То охир тамошо кардан даркор, то охир такроран дидан даркор. Яъне такрор ин модари дониш аст ва шумо бояд он чизе, ки дар забон медонед, такроран бубинед. Ин ягон зарар ба шумо намекунад. Вақте ки шумо «Э, ман медонам» гуфта гузаштед, лекин ҳамон чизҳои майда ҳаст, ки шумо намедонед ва дар ҳамон ҷо баъзе вақтҳо хато мекунед ва ин минуси шумо мешавад. Ва ҳамун мисол, дарси мо 15 ё 20 дақиқа давом мекунад. Шумо бинед, ман ана ҳамин барои 15-20 дақиқа видео як рӯзи вақтамро сарф мекунам. Шумо ҳамин видеоро дар 20 минут дида, тамошо карда тамом мекунед, лекин ман як рӯз ҳаминро тайёр мекунам, монтаж мекунам, текст менависам, фикр мекунам, идеяҳоя ҷамъ мекунам, чӣ гӯям. Хуллас, гап зиёд аст, лекин шумо дар 20 дақиқа дида тамом мекунед. Ва дар ҳамон 20 дақиқа ман мехоҳам, ки шумо бо диққатона фикрро дар як ҷо карда бинед, то ки аз ҳамин дарс ягон чизро омӯзед. Хуб, дӯстони азиз, бисёр гап задам дар охири видео. Агар бисёр гап зада бошам, бахшиш. Ва то дарсҳои оянда дар паноҳи Худо бошед. Хайр, боз мебинем. То дидор, хайр, пока.